салом ба ҳама бародаро подписчикои канал. хуш омадед ба канали мо. дар имрӯза видео ман ба шумо чӣ тавр аз инстаграм тарзи бепул скачат кардани видеоро нишон медиҳам. як чанд вақт дар ин бора видео карда будем, вале он видео аз инстаграм тарзи платни скачат кардан буд. барои бепул скачат кардан инами программа ба шумо лозим меояд. программаро скачат мекунед, баъд скачат карда гирифтед, баъд дохили программа медароед. баъдан дар ин ҷо дар программа метавонед аз Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, Vimo ва дар ин ҷо больше пахш карда метавонед аз дигар чо видео скачат карда гиред. мо аз Instagram нишон медиҳем, барои ин медароем ба Instagram. дар ин ҷо видеоро дар болои поделиться ссилка пахш мекунед ва дар ин ҷо загрузид ба ҳамон программе ки скачат мекунед ба ҳамон поделиться мекунед. ва ҳамон видео дар дохили программа омад. дар ин поён стрелка аст, дар болои ҳамин пахш мекунед, яъне загрузид ва дар ин ҷо загрузид пахш мекунед. ва видео скачат шуда истодааст. каме интизор мешавем. ва ҳамин тавр бародаро видео скачат шуд ва дар ин ҷо ба галерея медароед. ҳамин видео буд. ва ҳамин хел бародаро метавонед ҳамин видео ва картинкаҳоро скачат карда гиред. ва дар ин ҷо бародаро программа дар дохилаш видеоҳои худашро дорад. музика, видео, мультик ва дигар чоро аз дохили худи программа по истифода скачат карда метавонед. ва музикаи дилхоҳро дар ин ҷо бародаро фақат Instagram бепул скачат карда метавонад ва Facebook, WhatsApp, Twitter бошад. дигар чиҳош платни мебошанд. аз вайҳош метавонед платни скачат кунед ва аз Instagram бепул скачат карда метавонед. ва видео бо ҳамин ба охир мерасад. видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписатсия кунед ва чизи мекофтаи худро дар комментария нависед, мо ҳатман пешкаш мекунем.